ҳамкасбони гиромӣ, бо самимитарин таманниёт шумо ва тамоми аҳли кормандони шабакаи телевизионии АЗ-ТВ-ро ба муносибати санаи Хотирмон, садсолагии таъсисёбии он ҳамчун аввалин ва пешқадамтарин шабакаи телевизионии миллии Озарбойҷон табрику муборакбод менамоям. муносибатҳои дӯстона байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Озарбойҷон ки бар пояи эҳтироми мутақобила ва бовариву эътимод бунёд ёфтаанд, решаҳои амиқи таърихӣ доранд. имрӯзҳо дар натиҷаи сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи сарони ду кишвар, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев, ин ҳамкориҳо ба сатҳи сифатан нав баромадаанд. дар ин замина ҳамкориҳои соҳавӣ байни васоити ахбори оммаи ду давлат ба таври мунтазам рушд мекунанд. сатҳи баланди касбият, имкониятҳои бои эҷодӣ ва сиёсати боэътимоди хабаррасонӣ нуфузу эътибори ин шабакаи телевизионии Озарбойҷонро ҳам дар дохили кишвар ва ҳам дар хориҷ баланд бардоштааст. фаъолияти шумо дар мустаҳкам намудани ҳамоҳангии иҷтимоӣ ва ба таври комил муаррифӣ намудани Озарбойҷон дар саҳнаи иттилоотии ҷаҳонӣ нақши назаррас дорад. дар ин саҳнаи таърихӣ ва фархунда ба ҳайати кормандон, саломатии комил, дастовардҳои нави эҷодӣ, муваффақиятҳои касбӣ ва рушди минбаъдаро таманно дорам. бигузор телевизиони Озарбойҷон дар оянда низ ҳамчун намунаи барҷастаи сифат، эътимод ва ифтихори миллӣ боқӣ монад.